Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. ҷумҳурии Тоҷикистон дорои ҷомеаи озоду ҳуқуқбунёд ва дунявиест ки дар он мақому манзилати ҳар як нафар афзалият дорад. Ин аст ки рушди давлат ва пешбурди бахшҳои муҳими хоҷагии халқ бо ҳамовозии мардум сурат мегирад. интихоботи даъвати нави вакилон ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба маҷлисҳои вакилони халқи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳо 1 март ва интихоботи даъвати нави аъзои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон 27 марти соли 2020 муқаррар гардидааст. Дар ин нашр дар робита ба низом алалхусус ошкорбаёнӣ дар раванди тайёрӣ ба гузарондани интихобот бо коршиноси комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон Донёри Шоҳмаҳмад суҳбат менамоем. Мегуфтед ки низоми интихоботро мо метавонем воситаи татбиқи демократия арзёбӣ кунем. интихобот яке аз сифату нишондиҳандаи муҳимтарини таҷассуми демократия мебошад ва маҳз зуҳуроти демократии интихобот низ эътироф карда мешавад. имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон тавассути баргузор намудани интихобот тамоми халқи тоҷик метавонад ҳуқуқҳои сиёсии худро амалӣ намояд. чунки дар интихобот ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон на танҳо ҳамчун интихобкунанда, балки иштирокчии комиссияи интихоботӣ ва ташкилкунанда ё ки иштирокчии гурӯҳи ташвиқотию тарғиботӣ буда метавонанд. шаҳрвандон метавонанд бо роҳи ворид гардидан ба интихобот аз ҳуқуқҳои худ истифода баранд, барои пешбурди фаъолияти иқтисодию иҷтимоӣ ва фарҳангии худ маҳз тавассути интихобот заминаҳои ҳуқуқиро мавриди татбиқ қарор диҳанд. ва имрӯз мо гуфта метавонем ки маъракаи интихоботӣ фарогири кулли мардуми Тоҷикистон мебошад. дар ин маърака миллионҳо нафар ширкат меварзанд ва онҳо метавонанд ки ҳамон ҳадафҳое ки имрӯз барои идоракунии давлат, ҷомеа ва мақомоти худидоракунӣ пеши худ гузоштаанд, онро амалӣ созанд. воқеан имрӯз нафароне дар интихобот ғолиб меоянд ки барномаи беҳтар доранд ва онҳо аз ҷониби интихобкунандагон мақбул дониста шудаанд. ошкорбаёнӣ гуфтем. заминаҳои ҳуқуқии ошкорбаёнӣ дар интихобот ва масъалаҳои марбут ба он кадомҳоянд? воқеан имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор санадҳои меъёри ҳуқуқӣ ҷой доранд ки онҳо масъалаи ошкорбаёниро дар ҷараёни тайёрӣ ва баргузор намудани интихобот муқаррар мекунанд. аз ҷумла қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи вакилони маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ мебошанд. ва бояд таъкид намуд ки ин қонунҳо меъёрҳои мушаххас аз ҷумла моддаи ҳаллоидаро ба ин масъала бахшиданд ва он фарогири як қатор масъалаҳо мебошанд. аз ҷумла дар масъалаи тайёрӣ ба баргузор намудани интихобот санадҳои меъёри ҳуқуқие ки мо номбар кардем муқаррароти мушаххасро доранд. аз ҷумла дар он ҷо баён мегардад ки ҳар як интихобкунанда бояд оид ба шумораи комиссияи ҳавзавӣ ва участкавӣ, оид ба рӯйхати интихобкунандагон, оид ба номзадҳо, ҷои баргузории интихобот маълумоти пурра дошта бошад. ва дар баробари ин ҳар як шахс метавонад ки ҳангоми баргузор намудани интихобот дар он фаъолона ширкат варзад. аз ҷумла ҳизбҳои сиёсӣ метавонанд дар рӯзи баргузор намудани интихобот нозирон ё намояндагони худро барои ба таври шаффоф ва ошкоро баргузор намудани интихобот дар он ҷо сафарбар намоянд. инчунин шахсоне ки ба таври худпешбарӣ дар интихобот номзадии худро гузоштанд, онҳо низ метавонанд шахси боэътимоди худро дар ҳавза ва участкаи интихоботӣ барои назорат бурдан аз фаъолияти интихобот ҷой диҳанд ва танҳо барои он ҳуҷҷати тасдиқкунанда зарур аст. яъне имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон марҳилаи оғози интихобот, яъне рӯзи таъини интихобот, марҳилаи ҷобаҷогузории шумораи комиссияи ҳавзавӣ, рӯйхати интихобкунандагон, шахсияти номзадҳо ва баъдан баъди ба анҷом расонидани интихобот муайян кардани натиҷаи овоздиҳӣ барои тамоми воситаи ахбори омма ва шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон озод аст. ва маҳз бояд баён кард ки имрӯз қонунгузорӣ муқаррар менамояд ки шаффоф ва озод баргузор гардидани интихобот ошкорбаёниро дар ҷараёни баргузор намудани интихобот ифода мекунад ва ҳар шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад ки аз лаҳзаи таъин намудани рӯзи интихобот то ба ҷамъбаст ва пешниҳоди овозҳо ва номзадҳо ки дар интихобот иштирок карданд
тамоми маълумотро дошта бошад. мушоҳидони миллӣ ва байналмилалӣ дар шаффоф баргузор гардидани интихобот чӣ нақш гузошта метавонанд? имрӯз дар асоси муқаррароти моддаҳои прим 1 ва 2 қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи интихоботи маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ҳолати ҳуқуқи мушоҳидони миллӣ ва мушоҳидони байналмилалӣ муқаррар шудааст. аз ҷумла таъкид мегардад ки мушоҳидони миллӣ метавонанд дар комиссияҳои ҳавзавӣ ҳуҷҷатҳои худро пешниҳод кунанд ва ҳангоми баровардани рӯйхат онҳо фаъолияти худро оғоз кунанд. ҳатто пешбинӣ мегардад ки мушоҳидони байналмилалӣ аз рӯзи таъини интихобот ва баъди пешниҳоди натиҷаҳои аввалини овоздиҳӣ фаъолияти худро қатъ менамоянд. яъне мушоҳидони миллӣ дорои як қатор ҳуқуқҳо мебошанд. онҳо метавонанд аз ҷараёни интихобот дар рӯзи баргузории интихобот мушоҳида кунанд. онҳо метавонанд аз он эроду шикоятҳое ки нисбати баргузории интихобот дар рафти мушоҳидаашон ба чашм расидааст ба комиссияи болоӣ ва ё суд муроҷиат намоянд. дар баробари он онҳо ҳуқуқ надоранд ки ба интихобкунандагон бюллетен пешниҳод кунанд ё ки монеаи фаъолияти кори комиссияи ҳавзавӣ ё участкавӣ шаванд. инчунин моддаи 8 прим 2 қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи интихоботи маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон муқаррар менамояд ки дар ҷараёни интихоботи вакилони маҷлиси намояндагон ва аъзоёни маҷлиси миллӣ метавонанд мушоҳидони байналмилалӣ ҷалб карда шаванд ва тамоми хароҷотҳо аз ҷониби давлати фиристонандаи мушоҳиди байналмилалӣ ё худи онҳо амалӣ карда мешавад ки ман андеша дорам ин барои беғаразӣ ва шаффоф баргузор кардани интихобот хеле нақши муҳим дорад. мушоҳидони байналмилалӣ баъд аз гузаштан аз аккредитатсияи комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ ва гирифтани иҷозатномаву шаҳодатномаи мушоҳиди байналмилалӣ метавонанд дар комиссияҳои дахлдор аз ҷумла ҳавзавӣ ва участкавӣ ширкат варзанд ва ба монанди мушоҳидони миллӣ онҳо аз як қатор ҳуқуқҳо низ огоҳ ҳастанд, доро мебошанд. аз ҷумла онҳо ҳуқуқ доранд ки дар рӯзи баргузор намудани интихобот дар комиссияи ҳавзавӣ ва участкавӣ ширкат варзанд. дар мавриди аз ҷониби онҳо ошкор шудани нуқсон дар фаъолияти комиссия ба комиссияи болоӣ муроҷиат кунанд ё суд муроҷиат кунанд. инчунин андешаи худро баъди ҷамъбасти натиҷаи овоздиҳӣ ба воситаи ахбори омма пешниҳод созанд ва таҷрибаи чандин солаи баргузорнамудаи интихоботи тоҷикистон исботи он аст ки воқеан мушоҳидони миллӣ ва байналмилалӣ дар шаффоф ва ошкоро баргузор гардидани интихобот нақши муҳим доранд ва ҳангоми пешбурди фаъолият онҳо тамоми фаъолияти комиссияи ҳавзавӣ ва участкавиро назорат мекунанд ва мин баъд фаъолияти онҳо ё ки ҳисоботу гузориши онҳо ки ба воситаи ахбори омма пешниҳод карда мешавад аз ҷониби комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии тоҷикистон ҳангоми муайян кардани натиҷаи овоздиҳӣ ба инобат гирифта мешавад. ба шумо барои шарҳи муфассал изҳори сипос менамоем. бинандагони гиромӣ, низоми ошкорбаёнӣ дар раванди тайёрӣ ва гузарондани интихоботро коршиноси комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии тоҷикистон Дониёри Шомаҳбад шарҳ доданд. телевизиони Тоҷикистон инъикосгари муҳимтарин мавзӯъҳост. бо мо бошед.